конференсияи илми амалӣ дар мавзӯи забони давлатӣ рукни давлатдорӣ бахшида ба таҷлили рӯзи забони давлатӣ ва ба муносибати 35-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар суханрониҳояшон ҳамеша таъкид месозанд, забони тоҷикӣ ҳамчун забони давлатӣ бояд дар тамоми соҳаҳо мавриди истифода қарор гирад. Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон низ барои рушди забон ва баландбардоштани мақоми он заминаи ҳуқуқӣ фароҳам овардааст. Мо бояд забони модарии худро дӯст дорем, онро биомӯзем, поку беолоиш нигоҳ дорем ва ба насли оянда бо ифтихор супорем. ҳамчунин дар ҳамоиш меҳмонон аз хориҷи кишвар аз ҷумла намояндаи донишгоҳи давлатии Фарғона, доктори илмҳои филологӣ дар мавзӯи тоҷикон ва ӯзбеконро забони тоҷикӣ бо ҳам наздик месозад маърӯза намуд. дар суханронии хеш мавсуф қайд кард, ки забони тоҷикӣ имрӯз на танҳо василаи гуфтугӯи рӯзмарра, балки пули иртибот байни тамаддунҳост. дар идомаи ҳамоиш профессори донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Ибни Сино дар мавзӯи Садриддин Айнӣ ва асолати забони тоҷикӣ ба ҳозирин маълумот дод. ӯ иброз дошт, ки устод Садриддин Айнӣ чун яке аз зимомдорони рушди навини он бо навиштаву нигоштаҳояш ҳам аз ҷиҳати илмиву назариявӣ ва ҳам амалан ин забони тоҷикиро зинда дошт, ба меъёру талаботи таърихиву ҷаҳонӣ мувофиқ сохт. силсилаи мақолаҳои илмиву публисистии ӯ дар бораи забони адабӣ, лаҳҷа ва шеваҳои забони тоҷикӣ, сабку услуби забони адибон, фарҳангнигорӣ ва истилоҳшиносӣ дар ин ҷода нақши бузурге бозиданд. дар идомаи конференсия дотсенти кафедраи забоншиносии донишгоҳи давлатии Фарғона дар мавзӯи пешвои миллат ва забони давлатӣ маърӯза намуд. ӯ афзуд, ки забон на танҳо воситаи муошират, балки рукни асосии ҳастии миллат ва ҷавҳари фарҳангу тамаддуни он мебошад. хеле хурсандем, ки иди забон дар ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар ин донишгоҳ хеле бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил шуда истодааст ва ин гувоҳи он аст, ки эътибори мардум, эътибори устодон, донишҷӯён ба забони миллӣ, ба забони давлатӣ ниҳоят дар солҳое ки пештар омада буданд нисбати имсол боз бештар ба мушоҳида мерасад. эътибор ба забони давлатӣ ниҳоят зиёд ҳаст. дар донишгоҳи давлатии Фарғона бахши забон ва адабиёти тоҷик фаъолият дорад ва дар он зиёда аз 100 нафар донишҷӯён аз фанни забону адабиёти тоҷик таълим мегиранд ва мутахассиси забон ва адабиёти тоҷик ба ҳисоб мераванд.